президенти тоҷикистон эмомалӣ раҳмон рӯзи 5 июн як силсила тағйироти кадрӣ ба амал овард. аз ҷумла домодаш ашрафҷон гуловро сафири нави тоҷикистон дар туркия таъин кард. гулов дар ин мақом муҳаммадалӣ раҷабионро ки ба нафақа баромад иваз кард. ашрафҷон гулов ки чандин сол консули генералии тоҷикистон дар русия буд ва ахиран дар дастгоҳи марказии вазорати хориҷии тоҷикистон кор мекард, шавҳари Парвина Раҳмонова духтари чоруми президент аст. Парвина Раҳмонова дар вазорати тандурустӣ роҳбарии яке аз раёсатҳоро дар даст дорад. эмомалӣ раҳмон ҳамчунин абдуллозода Нурулло ҳомидро бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини фармондеҳи қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба разведка озод карда, Аҳмадзода Музаффар Раҷабро аз вазифаи муовини якуми директори агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия барканор ва муовини оддӣ дар ин ниҳод таъин кард. вале Сафарзода Суроб ки то кунун муовини оддӣ буд, муовини якуми раҳбарии агентӣ таъин шудааст. ҳамин тавр бо фармонҳои президент Саидшоҳзода Ҷамшед Сафаралӣ низ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини директори агентии зидди коррупсия озод карда шуда, Талбакзода Сулаймон Талбак муовин таъин шудааст. ба ҷои Саидвализода Раҷабалӣ ки шаби 28 ба 29 июн аз коронавирус вафот кард, эмомалӣ раҳмон бо амри худ Саъдуллозода Суроб Файзалиро директори нави эрексия оид ба сохтмони иншооти ҳукуматии дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таъин кард. Саъдуллозода то имрӯз сардори раёсати экспертизаи давлатии ғайриидоравии лоиҳаҳои сохтмонӣ, Кумитаи меъмор ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон буд. ҳамин тавр рӯзи 5 июл бо қарорҳои ҳукумат Дӯстзода Диловаршоҳ Саидмуҳаммад аз вазифаи директори агентии обу ҳавошиносии Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Файзализода Назаралӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини якуми директори агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шуда, Амирзода Абдулхолиқ Амир муовини вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, Сафарзода Давлат Шариф муовини вазири фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон ва Қурбонзода Абдулло Ҳабибулло директори агентии обуҳавошиносии Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шуданд.